Салом у дуру дустони азиз ва тамошобинони гироми қадри канали Футбародарон. Ёдатон бошад дар яке аз барномаҳои худ мо дар бораи топ 10 қиматарин футболбозони дунё тибқи маълумоти Трансфермаркт нақл карда будему, дар коментария тамошобинон суханҳои гуногун навиштанд. Оно фикр мекунанд ки нархи бозингаронро мо аз пеш худамон гуфта истодаем. Вале ба чунин нафарони бисёрам босавод ва донишманд гуфтаниам ки ин маълумоти Трансфермаркт аст. Хуб ин суханҳоро як сум мегузорему чӣ тавре ки алакай аз обложка ва номи видео фамидед. Имрӯз дар бораи қиматарин футболбозони тоҷик гап мезанем. Маълумото давоми чанд рӯзи охир вобаста ба нархи бозингарон тағйир ёфтанд ва фикр мекунам ки онҳоро фаҳмидан барои шумо хело ҷолиб хоҳад буд. Пеш аз оғоз хотиррасон мекунам ки сарпарасти видеои мо ширкати Ягикс аст. Футболи аврупоӣ як муддат ба истироҳат рафтааст, вале ҷоми миллатҳои африка бо тамоми санъаташ ҷараён дорад. Муҳаммад Сало бо миср ва Садио Мане бо Сенегал баъди роҳ ёфтан ба даври якчорниҳои мувофиқан зидди Кодивуар ва Кабо Верде рақобат хоҳанд кард. Тамошои ин ва дигар бозиҳоро ҳамроҳ бо Ягикс метавонад ҷолибтар кунед. Регистратсия осон, пур кардани маблағ аз саҳоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд, вале муҳимтар аз ҳама бонус $300 дар аввалин пардохт бо промокоди ташфуд. Маълумотҳои зарура дар комментария. Ба ҳама муваффақият! Тартибро аз қафо оғоз мекунем, яъне аз ҷои даҳум. Ҳамлагари ҷавони тоҷик ки айни ҳол дар дастаи батаи Беларуси аз санҷиш мегузарад, яъне Рустам Соиров, ҳамин ҳоло 300,000 евро ба ӯ дода мешавад. Вале боварӣ дорем ки ин ҳоло анҷоми кор нест. Ӯ ҳоло хело ҷавон аст ва аз эҳтимол дур нест ки як замон қиматтарин футболбози тоҷик хоҳад шуд. Дар ҷои нуҳум ҳамлагари дастаи Сарафшан Илҳомҷон Баротов, ки ростӣ шартномааш бо дастаи худ ба анҷом расидааст ва овозҳое ҳастанд ки ӯ ба дастаи Хуҷанд гузариш мекунад. Баротов ҳам 300,000 евро ба ӯ дода мешавад. Дар ҷои ҳаштум ҳимоятгари дастаи Хуҷанд Фирдавс Чақалов. Чақалов чанде пеш аз дастаи Турони Ӯзбекистон ба Хуҷанд баргашт, ӯ ҳам 300,000 евро ба ӯ дода мешавад. Дар ҷои ҳафтум ҳамлагари 20-солаи тоҷик Шаҳром Самиев, ки дар дастаи Торпедо Белази Беларусия бозӣ мекунад. Ӯ ҳам яке аз футболбозони умедбахш ба ҳисоб меравад ва арзишаш рӯ ба афзоиш аст. Ҳамин ҳоло ӯ 350,000 евро нарх дорад. Дар ҷои шашум қаҳрамони Истиқлол дар Лигаи Чемпионҳои Осиёи мавсими гузашта дарвозабон Рустам Ятимов. Мутаассифона дар Лигаи Чемпионҳои ин мавсим мо ӯро дар ҳайати Истиқлол нахоҳем дид, зеро ӯ дар ҳоли гузариш ба дастаи Пахтакори Узбекистон аст. Ятимов ҳам 350,000 евро арзиш дорад. Ҷои панҷум собиқ ҳимоятгари Истиқлол, ки ба наздикӣ ба дастаи Сурхони Узбекистон гузариш хоҳад кард, яъне Зоир Ҷурабоев. Ҷурабоев 23-сола аст ва арзишаш рӯ ба афзоиш мебошад. Ҳамин ҳоло ҳимоятгар 400,000 евро ба ӯ дода мешавад. Ҷои чорум яке аз беҳтарин ҳамлагарони тоҷик Манучер Ҷалилов. Моҳи январ бисёре аз бозингарони Истиқлол дастаи худро иваз карданд, вале Ману Ҷалилов яке аз онҳое мебошад, ки шарафи Истиқлолро дар мавсими ояндаам ҳимоя хоҳад кард. Ҷалилов дар мавсими гузашта 18 гол зада беҳтарин бомбардири лигаи олӣ гашт. Арзиши ӯ баробар аст ба 400,000 евро. Ҷои сеюм Эҳсони Панҷшанбе. Эҳсон яке аз беҳтарин нимҳимоятгарони тоҷик ба шумор меравад ва ҳамин ҳоло дар дастаи навбаҳори Узбекистон ҳунарнамоӣ мекунад. Ӯ ҳамагӣ 22 сол дошта бо маҳорати худ аз он дарак медиҳад, ки ӯро эҳтимол ояндаи дурахшон интизор аст. Моҳҳои гузашта ба ӯ як қатор дастаҳои аврупои ҳавасмандӣ зоҳир намуданд, вале Эҳсон ба қароре омад, ки ҳоло ҳунарнамоияшро дар навбаҳор идома диҳад. Арзиши ӯ 600,000 евро аст. Ҷои дуюм Парвизҷон Умарбоев. Умарбоев ҳам яке аз беҳтарин нимҳимоятгарони кишвар ба ҳисоб меравад, ки дар дастаи Локомотив Пловдиви Болгария ҳунарнамоӣ мекунад. Аз сабаби таҷрибаи футболи аврупоӣ доштанаш, ӯ дар байни бозингарони дигари тими мунтахаби тоҷикистон фарқкунанда аст. Парвизҷон дербоз дар рӯйхати қиматтарин футболбозони тоҷик дар мавқеи якум қарор дошт ва арзиши ӯ ҳамин ҳоло 700,000 евро аст. Аммо нафаре пайдо шуд, ки аз Умарбоев пеш гузашт ва ин нафар, ки дар ҷои якум қарор дорад, собиқ нимҳимоятгари Истиқлол, ки ба АГМКи Узбекистон гузариш кард, Алишер Ҷалилов мебошад. Бояд қайд кунем, ки ӯ ҳам 700,000 евро ба ӯ дода мешавад, вале арзиши ӯ рӯ ба афзоиш аст. Пас аз ҳунарнамои нотакрори худ дар Лигаи Чемпионҳои Осиё, Алишер бори дигар ҳунару маҳорати худро ба ҳамагон нишон дод ва тасдиқ намуд, ки ӯ дар ҳақиқат арзанда аст то қиматтарин футболбози тоҷик бошад. Хуб, инҳо буданд топ 10 қиматтарин бозингарон аз рӯи баъугузории Трансфермаркт. Шахсан ба фикри шумо Алишер Ҷалилов арзанда аст, ки қиматтарин футболбози тоҷик бошад? Ҳатман дар комментария фикрҳои худро нависед. Бо ҳамин тамом, дӯстон, бо шумо буд канали Футбародарон ва рови барномао Беҳрӯз Артеков. Хайр то барномаҳои дигар. Муваффақу пирӯз бошед!